эълони таҳримҳои нави Амрико алайҳи Эрон соҳибкорон ва моликони ширкатҳои эрониро дар Тоҷикистон нигарон кардааст. Ширкатҳои эронӣ аз он хавотиранд, ки бо назардошти сардии равобити Тоҷикистону Эрон, таҳримҳои нав ба фаъолияти беин ҳам камранги онҳо зарба мезанад. Нигарониҳо асос доранд ё не? Аз ҳамкорам Абдулло Ашуров мепурсам. Абдулло, салом. То 2 соли пеш Эрон яке аз шарикони муҳими тиҷоратии Тоҷикистон буд. ҳоло вазъият чӣ гуна аст? салом Шаҳло. ҳоло ширкатҳои эронӣ дар Тоҷикистон ҳузури камранге доранд, чун воридоти молу коло, хусусан маводи шустушӯӣ ва гӯшти мурғу ашёи пластикӣ, ки маъмулан аз Эрон ворид мешуд, қатъ шудааст. Аммо боз ҳам чанде аз ширкатҳои сохтмонии эронӣ, бонкҳо ва ширкатҳои ҳавопаймоӣ дар Тоҷикистон ҳузур доранд. Аз ҷумла намояндагии ширкати сохтмонии Собир ва ширкати ҳавопаймоии Осмон Эйр дар Тоҷикистон ҳастанд. ҳамчунон бонки тиҷоратии Эрон дар Тоҷикистон ҳанӯз фаъол аст. ҳамчунон беш аз 92% саҳмияҳои кафолатбонки Тоҷикистон ҳам моли Эрон аст. нигаронии намояндагони бизнеси Эрон дар Тоҷикистон ин аст, ки бо ҷорӣ шудани таҳримҳои Амрико, вазъияти тиҷорати беин ҳам мушкили онҳо боз ҳам бадтар хоҳад шуд. чун дар сурати ҷорӣ шудани таҳримҳои амрикоӣ алайҳи Эрон, нахуст бонкҳои Тоҷикистон аз интиқоли пулҳои ширкатҳои эронӣ худдорӣ мекунанд эҳтимолан. хуб, то ҷое мо медонистем то чанд соли пеш шумораи соҳибкорон ва ширкатҳои эронӣ дар Тоҷикистон хеле зиёд буд, не Абдулло? бале Шаҳло, то бад шудани равобит дар Тоҷикистон ҳудуди 155 ширкати эронӣ дар Тоҷикистон сабти ном шуда буд, ки дар бахшҳои тиҷорат, энержӣ ва сохтмон кор мекарданд. Сохтмони нақби истиқлоли шимоли Тоҷикистонро ба марказ мепайвандад, иҷро карда буд. бунёди нерӯгоҳи сангтуда 2 аз тарҳҳои муҳими Эрон ба шумор меравад. дар баробари тарҳҳои бузург, соҳибкорони эронӣ дар душанбе мағозаву ошхона, қаҳвахона ва нуқтаҳои хурди тиҷоратӣ низ доштанд, ки ҳоло аз фаъолият боз монданд. Тоҷикистони Эрон таи тақрибан 3 соли ахир марҳилаи мушкили ҳамкориҳоро паси сар мекунанд. ин вазъият дар пайи даъвои молӣ бар сари пулҳои гӯё гумшудаи миллиардер Бобаки Занҷонӣ ва даъвати раиси ҳизби дар Тоҷикистон Мамнӯи Наҳзати Исломӣ ба конфронси Теҳрон ба вуҷуд омадааст. сипос Абдулло. бинандаи азиз, тафсилоти бештар дар бораи равобити Тоҷикистону Эронро метавонед дар сомонаи мо www.ozodi.org пайдо кунед.